мекунам ки ҳар як таймо худо мо бояд намуна бошем. намуна бошем, баъд бачаҳое ки ба ақл дар паҳлӯи мо ҳаст вай ҳам фикр мекунад. Мо худамон бояд намуна бошем. Ман наметавонам як каса гум ки ту рафт Тоҷикистонро обод кун, агар ки худам накунам. Ман наметавонам гум ки каса ту рафта деҳаи худат ба сармоягузорӣ кун, ё ки як магазин соз, ё ки як клиника соз, ё ки як балиса, ё ки як техники нав бар, ки як технология нав бар, як узи бар, ё ки як чӣ. Ман ина гуфта наметавонам то худам накунам. Шумо як ҳақиқат чигуна ба даст меоред барои як роҳбар масалан? ва зимнан роҳбаре ки мехоҳад ширкаташ муваффақ бошад, чигуна тимро интихоб кунад? Якумин чизе ки кунад, вай бояд худаш ба устоз ёбад. Ман ҳамаи хатои кардагиму машаққат каштагим маслиҳатгар надоштам. Ман як пирам набуд. Як пире набуд ки мисол вақти мана эконом кунад, энергия мана эконом кунад, маблағи мана эконом кунад, маслиҳати дуруст диҳад. Баъд команди бақувват надоштам. Ҳамин чиза ман аста-аста сохтам, ёд гирифтам.